در شهر پکین президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси кумитаи доимии маҷлиси умумии чинии намояндагони мардумии чин ҷао леҷӣ мулоқот намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон дипломатияи парлумониро яке аз василаҳои муассир дар таҳкиму тавсеяи ҳамкории сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангиву башарӣ номида таъкид доштанд. мо ҷонибдори идомаи босамари робитаҳои байнипарлумонӣ мутобиқ ба манфиатҳои муштараки ду кишвар ҳастем. рушду тавсеяи робитаҳои байнипарлумонӣ ҳамчунин заминаи устувори шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистону Чин дар давраи нав арзёбӣ гардид. муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз таъсис ва оғози фаъолияти комиссияи байнипарлумонии Тоҷикистону Чин ки нахустин ҷаласаи он моҳи ноябри соли 2025 дар шаҳри Пекин баргузор гардид, истиқбол намуданд. дар идома масъалаҳои табодули таҷриба дар соҳаи фаъолияти парлумонӣ аз ҷумла дар самти такмили қонунгузорӣ ва мутобиқсозии он ба талаботи муосир, дастгирии навовариҳо, ҷорӣ намудани технологияҳои рақамиву зеҳни сунъӣ, гузариш ба энергетика ва саноати сабз, рушди робитаҳо дар соҳаи фарҳангиву башарӣ ва дигар самтҳои мавриди назари муштарак муҳокима гардиданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатии худ ба ҷумҳурии мардумии Чин дар шаҳри Пекин бо сарвазири шӯрои давлатии ин кишвари дӯст ҷаноби Ли Сян мулоқот намуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки Чин барои кишвари мо дӯст, ҳамсояи нек ва шарики боэътимоди стратегӣ боқӣ мемонад. тавре зикр гардид, соли 2025 ҳаҷми гардиши мол миёни ду кишвар нисбат ба соли 2024 ба андозаи қариб 46% афзоиш ёфта. сармаягузории чинӣ ба иқтисодиёти Тоҷикистон давоми солҳои 2007-2024 ба наздики 6 миллиард доллари амрикоӣ расидааст ки қисми зиёди он сармаягузории мустақим мебошад. фаъолияти босамари беш аз 700 ширкат бо сармояи чинӣ далели равшани сатҳи баланди эътимоди доираҳои соҳибкории ду кишвар ба ҳамдигар номида шуд. гуфта шуд ки сармаягузории Чин дар бахшҳои гуногуни саноат аз ҷумла саноати кӯҳӣ, ҳамчунин дар соҳаҳои энергетика, нақлиёт, сохтмон ва кишоварзӣ рӯ ба афзоиш дорад. таъкид гардид ки Тоҷикистон ба ҷалби сармояи чинӣ барои татбиқи тарҳу барномаҳои рақамикунонӣ ва ҷорӣ намудани зеҳни сунъӣ, технологияҳои муосир ва рушди иқтисод, энергетика ва саноати сабз низ манфиатдор аст. гуфтугӯи судманд доир ба идомаи татбиқи лоиҳаҳои бузурги Тоҷикистон дар бахшҳои воқеии иқтисоди миллӣ ба мисли энергетика, роҳсозӣ, саноат, кишоварзӣ ва роҳҳои афзун намудани содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва агросаноатии Тоҷикистон ба бозорҳои Чин, таъсиси парки инноватсионии илмиву техникии кишоварзии ду кишвар дар Тоҷикистон ҳамчунин дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак доир гардид.